Тарсонду? Якам тарсидем ҳамсоя. Ман шӯхӣ мекунам, натарс. Медонам раис бо. Чӣ хел ҳамсоя? Созӣ? Тинҷӣ? Шумо хубе? Хона хуба нама? Раҳмат ака. Биё не пула чой мекунем ҳамсоя. Не, раҳмат раис ҷон, як бозор равем, ман радиоро таъмир кунам. Майлаш, майлаш. Зинда бошӣ? Майлаш, биё ба хона. Майлаш. Е аблаҳе, баллонот бикафае, садқаи одамгарӣ шавӣ, садқаи ҳамсоягарӣ шавӣ. Илла бовоют бишканӣ. Ту наход дари ҳамсоягӣ ҳамихе кунӣ. Ту ноодам, ту ҳамсоя не, ту як бахил, ту як ҳашарот. Ту наход бо ин кора бине. Ҳамин баллонот якҷоя кифа. Ассалому алайкум. Раҳмат ҳамсоя, шумо нағзе? Тенҷа? Тенҷа, тенҷи. Худтон ба худтон гап мезанед? Не, худам ба худам не, инами ҳамсояро мегӯм. Илоҳи баллонош бикафае? Лабавоша кӯдако занам майда майда кунам. Ҳамсоя, ман нафаҳмидам шуморо. Охи чӣ ягон гап шид, чо кард? Пулош тамом шава, камбағал шава. Мефаҳмам, мефаҳмам. Мо фаҳмадед, одамгарӣ надора ҳами ҳамсоя, садқаи ҳамсоягарӣ шава. Акай Маҳмадсаид, худтонро ба даст гиред, ягон гап шид. Хай, ин кори кардагиша бин ҳамсоя. Чӣ кор кард, чӣ кор карда? Охай, он ҳафтаи гузашта ку, Мерседесша фурӯхт. Бо мана ин ҳафта Лексус харида. Хай, нағз он хай харида, насибш кунад. Як куҷо нағз ҳамсояе? Садқаи ҳамсоягарӣ шава. О, чӣ гап шид? О, ҳамин ҳамсояи наздик, ҳамсояи дар ба девор. Он намедона ки ман давление дорам.